ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародари азиз, созин хубен, тинҷин, ҳамеша зинда бошен. ин одама шинохтен, дар инҷа дидесен суратша кияи? Не намешиносен шумо хира. И голи ман шуморо шинос мекунам кияй. Ҳамеша ман шуморо мегум ки мисол огаҳ мекунам ай иш ай уш ки мисол бародари азиз эҳтиёт кунен, сабр кунен, мисол гирифтен занг заден ягон сёмка, ягон записи, ягон чӣ кунен. Иншааллоҳ ира Наргиза мегӯянд. Наргиза мошенник. Чӣ гуна мошенникаи? Хоб, ин ҳамин ҷа хоҳара фреб кардагиай. Дар телеграм каналаш медроя. Дар телеграм каналаш медроя, мега ки бия аввал бародари азиз подписатся кунен. Подписатся, комментария, документ, лайк, патент, мисол ин чизоро фаромӯш накунен. ин чизоро ютуб худаш дӯст медора, рекомендовать мекунад, видео мисол просмотрш бисёр мешавад, дига одамо мебинанд, иншааллоҳ нуру ало нур мешавад. Ҳамидин ба ҳаҷи умра яке рафтани амбоши бародари азиз, намиҷа нами номрода занг биза, бародармон ҳаҷи умра 17 август аллакай раҳкӣ мекунанд. Мақсад хурду хӯрокш хати $1400, бе хурду хӯрокш мисол $1200. Пеши гостиницаи мисол гуфти гапҳо Маккадай, роҳ баладаш ҳатто тоҷики хмунай. Зангш биза ки рафтани боши падара модара роҳӣ мекунӣ, хит мерай, муроҷиат кардем мо иншааллоҳ 100% ба бовария. Хоб, мерем дар чи Наргиза мегуфтиян ира. Биё аборам голос бародара гӯш кун. Салом алейкум. Садока хуби саломати хубака. Ой нами Наргиза кия короче ахвалам фреб мехудой. Короче 600 сом пул партошам ки гадна партошам. Масад нем ка пул мепартой пул метен то тачко хака бо ишмо хела хуб тамедунен. Хела пул партой амин 4 шокада дига. Дига ҷавушан дод. Ага 600 сом партошам накам чекош дош. Боиш кадай. Масад 4 шокада рафта. Ахвал машинко бисёр шада ка. Бачо бас кам буд халос акадиям. Масад кам я видео ки дигаро фреб нахам кардам. гап нест бародари азиз, мо видеош кардем ки дигаро фреб нахӯранд. Ай шумо фақат дастгирие бародари азиз. Сурат чина шинохтен дар телеграм каналаш ина чекпек код, документ чекпек, документ, лайк, патент ҳама чи ҳаст мисол фаҳмидӣ? Масад вақте чи чек надорӣ доказат намеша ку мисол. Барои ҳамин ина суратош Наргиза, ин ҳамин одам эҳтиёт кунед дар телеграм канал. Охи намедонам мега ки и қасум парто ина озя чи схемаи мошенникӣ биромадай мега ки ана қадар сум парто, штоби ту ина қадар пул буридагӣ, амира вывод мекунем метем та. Ту ме партои мисол 1000 сум, мега камтар дига наразидеса бо ягон чи дурӯғ мега, мега ин қадар пул парто, ҳам хеле ҳар чи ҳар боре дурӯғ мега, ту пул партотан мегири вито ки ту да пул намедани, я схемаи мошенникии дурӯғия ки ин қадар пул парто, мақсад ина қадар суми дига мисол мо туда ана метем. Дар мобайни 1 соат пул та зиёд мекунем метем, имина ҳамин одамам хеле мекадай. Ин ҳамаш фанд фреб ва дурӯға. ин схемаи мошенникия мисол фребтон мекунанд. барои ҳамин эҳтиёт кунен бародари азиз, эҳтиёт кунен. Фаҳмидӣ? Эҳтиёт кунен иншааллоҳ ана вай накунен. Фребтаи хе бадбахто, фребтаи хе ҳаромо нахӯрен. Аллоҳ меҳрубон нигаҳбонтон боша бародари азиз. ҳар куҷое бошен зинда ва саломат бошен. видеои оянда пагаҳ бо иншааллоҳ яке шаба мебурорем. Иншааллоҳ пагаҳ ҳатман мебурорем видео. бу видео гизалае бада уҷа баъда гапи серьёзния иншааллоҳ. масъалае ки ҳар рӯз требует мекунен ана мо. Салому алейкум.